Хеле салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чокари шун Рамазон. Салому алайкум. О, чӣ ҳол дорӣ, мардум? Хоб, хуш омадед, бародарои азиз. Чӣ ҳол доред? Саломатитон хуба? Ҳама тарафа хубен? Чӣ ҳол доред, мардум? Салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Кира мегӣ? Акҷои ғармӣ? Уже омадӣ дар камера. Акҷо ши? Медава? О, медава шаваста? А қишлоқи Медава кия? Қишлоқи Медава. Исмоилҷон, сози хуби? Алҳамдулилла, мешава, раҳмат. Соз, чӣ ҳол доред, мардум? Сози хубе? Чӣ гап, хабар, чӣ кору бор, Исмоилҷон? Алҳамдулилла, меша. Какой город? Медава, город Ғарб. Салому алайкум, Исмоил. Ва алайкум ассалом. Чӣ гап, хабар, ака Исмоил? Чун чокара, алҳамдулилла, гаша ма қишлоқи намедава. Бо намедава шамбуда, э ба бо мурдахӯро буромада. Бурои лайк ҷамъ кардем. Чӣ мега? Кияй мурдахӯр пак? Саид Азамов. Ата бичинесонда? Эй, бо мурдахӯро буромадӣ барои лайк ҷамъ кардан. Марги ту бори пат бадбахт. Салом, брат. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тавба. Чӣ ҳол доред? Ку чӣ гапое дига ку гап? Салом алайкум. Беақлен. Кияй беақатӣ? Ту як чӣ механдӣ, мака? Зинда бошӣ. Салом алайкум. Рамазонда маҳкам мекунӣ кафира? Не, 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 кор мекунем, Исмоилҷон. Чӣ пурсем? Пурсем, пурсем. Ма данғарара айғарғара шум. Данғарара айғарғара. Салом, Исмоилҷон апа, зинда бошед. Салом алайкум. Хуш омадед, бародаро. Оли ҳамҷай нарафте? Хиёлам рафте, бо хуш омаде дорам. Рӯзонаям кор мекунем. Бале, бале, кор мекунем. Ҳами Исмоил лайк намепурса, бародаро. Э, ҳамун лайктон ай сартон муна гуфти, ҳамун гапо одаму одамое ки медурен, ҳақорат мекунен. Ношигирӣ, ҳамун лайктон, ҳамун пайтон, бурои дафши ҳами канали ман. Саламун се чӣ мегӯин? Не понимаю тур турецкий, не понимаю. Ака Исмоил, тоқи тамон охи тоқим да ҳиҷома. Исмоилҷон, лангари чӣ бай чӣ шайтони карай, азиза? То рафтантон истен ҳамиҷа. Роғун ба пеш, бугӯ, роғун ба пеш. Ҷамшед Фозилов. Лаба, лаба. Ҳа? О, сюда. Зали якум майку парда. Шаволи я рафиқтон рафтаги, оли ҳамҷа. Исмоил додарам, ҳар мурғи чуға аҳамият натед. Хат ба пеш, зинда бошед. Ака, салом, мега чен мега чечени? Не, не, чечен нест ман. Тоҷику ман, гавуш зане, гӯи тоҷикаи. Салом алейкум, ака Исмоил. Иншаалло, ба наздикӣ мерам аз шаҳри Краснодар ба шаҳри Санкт Петербург. Мерем, иншаалло, пеш мерем, қуртоқурӣ. Гап нест, биёем, бародаро. Саламун алейкум, Чеченистан. Эй, мо Тоҷикистоне. Салом, ака. Ва алейкум ассалом. Эй, бовар кун, нури руд намондай. Нури рум намондай. Ами ту нуронӣ. Ина марди ту ба мана нуронӣ. Падол дам пешин бошӣ, ру тат як бор бинам. We are the brave, we are the bold. Пад бо ба мана. Ака Исмоил, чихе ай кори сия даст кашем ку, як совет бите, бародар. Бизнес дагзарем, бародар. Пула Тоҷикистон роӣ накунену пула ҷамъ кунен, ҳамиҷа ягон бизнес кушоем. Куло ба қафо. Сагбача девона шуда, куло ба пеш. Мур ба ҳамрӯзи Саид. Ака, Қурутова ёд кардем. Қурутова ёд карде, хезе биёй. Ака Исмоил, тавоноӣ ба ланкабозӣ дори охӣ? Э, не, ланкабозӣ наметавонам созбозӣ карда. Нав гапҳои шайтонӣ гап заисай дар эфир. Чӣ гапҳои шайтонӣ гап задай? Салом алейкум, сози хуби, акаҷон Исмоил? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Хе, бугӯ ба мурдахӯрам. Мурдӣ кира хӯрдем? Ай апата хӯрдем охи, чата хӯрдем, ай кира хӯрдем? Зинда бошӣ. Э, Исмоил, зинда бошӣ, ҳарфҳои маро мехонӣ? Хондесем. Ака Исмоил, мардак, бори ай кадом дарс мегирифтӣ дар мактаб? Ай кадом дарс мегирифтем? Рости гап, то синфи 10-11 ма дарсгирез набудам. Бачи саводнок, басавод будам, ганда фаъол будам, мардак, бори дар ҳама корҳои мактаб фаъол будаму ба синфи 10-11 ҳама дарсҳо мегирифтам қариб. Салом, ака. Ва алейкум ассалом. Мексиканец не, таҷикистанец. Исмоил, чӣ ба интернет Тоҷикистон суст кор мекунад? Связош безеба охи. Ӯзбекистон, Тошкент борма, жавоб борем. Ӯзбекистон, Ташкент ҳастай, мега, ҷавоб те. Салом алейкум, мардуми Тоҷикистони азизам, ҳаматон созоки, хубаки, ватани азизамон тенҷию амониай. Хоб, салом алейкум, айноми бачаҳои Ҳисори Шодмон, Ҳисори Шодмон, зинда бошед. Ака Исмоил, лабай. Ворис Раҳимзода, лабай. Ака, бо аксия чӣ мешавад? Иншаалло, Тоҷикистон ром биём, ба аксия мекунам. Бос. Амирҷон, ман нагуфтам и гапа, вай гуфтай, девона. Уну я одам нависондам и гапа, ман чӣ нагуфтам, бародар. Чӣ хели бизнес ҳозирашда созай, бизнес кунем. Ҳама ҳами чӣ кореда ки ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре бувад, гулдаста гардад. Ай ҳами кадом коре ки ҳиммат дорем, ай ҳамун кор. Дуруд, рангу сари паваротай. Хай, тоте бар хонатон, бар сари паваротай, тоте ҳамун сари павароти хонатонда туғрӣ киша, дар кор мешита ягон чӣ. Калҷон, сози, брат Исмоил, зинда бошӣ, Кулобҷон, ба пеш, ба пеш. Қурутоб скидка ҳастай то рӯзи ҷумъара, скидкаи Қурутоб. Салом алейкум, бародаро. Иброҳим шогирдут саломат гуфтесай, бачаи Абдукарим. Иброҳим, Иброҳим, кадом бачаи Абдукарим боша? Иброҳим зинда боша. Кадом Иброҳим, кадом бачаи Абдукарим? Исмоилҷон, шумо худтон дигаен, зинда боша. Акай Файзалӣ Питерда салом расон, бугӯ бас куна кино тамошокунира, кор бирояд. Кия, кадом Файзалӣ айва? Исмоил, хоҳари душ. Кулобҷон, доим ба пеш, бо пешравӣ мекунед, иншааллоҳ, ҳеҷ вақт роби азиморо ақиб намонед. Э, рост мегӯяд, шумо мурдахӯред. Мурдӣ кира хӯрда бошем, ки туда нарасидаай? Ҳа, дар киҷо дидӣ мурдахӯри моро? Ин қавқотҳои нозанин мондагӣ нахо, мо мурда хӯрем. Паати ҳайвон. Ино худшон мехӯранд чизои ҳаромам. Мехӯранд, хиёл кардаган ҳама ранги худшон ҳаромхӯра. Вообще намехондум дига. Хондесем. Салом алейкум, нема болотӣ. Ай тарбияи ҷисмонӣ мегирӣ? Хе, не, дар тарбияи ҷисмонӣ ай ҳама дарси нағз медагим буд. Шумо беақли синфтон буден, отвечаю. Э, паати чени ман бирагӯша инҷа. Салом, ака, чӣ хеле мешава? Раҳмат, соз. Салом алейкум, ака, сози, хуби? Беҳтарин шахс оне ки камкам гапзанитонда хатобӣ доред. Бале, Меҳроҷ. Ака Исмоил, хушрӯ будию бо якбора фарбеи хушрӯ шудеси. Зинда бош. Исмоил, сози, тинҷи, чо кади? Ҳичи не, гуфтум, кадом номер дай карта, дига ҷавоб надодӣ. Ман эфир сар додум, ба баъди эфир иншоалло корта буд мекунам. Салом, сози, тинҷи, акаҷон? Меша, алҳамдулилло. Ягон мансифит гуфтагай? Маълима ҷавоб те, биби мурдай, бобо мурдай, ҳама хеле шудагай. Донишгоҳ да хеле мешуд, не ки қишлоқда шудагӣ нест. Ака, ҳозир бизнеси олам гузашта бош. Не, Тоҷикистонда? О, вай асосан дио моҳи ноябр, декабрда мешава фурӯхтаву чиза. Сентябр, ноябр, декабр. Мо пага меравем оилавӣ, ҷои шиштайме. Бале, ҳастай, биёен, бародаро, меёвем, ҷои шиш меёвем ту. Салом, ака, салом, ака, салом. Ва алейкум ассалом, салом, акаҷон. Ва алейкум ассалом, салом, ака Исмоил Қурутоб. Қурутоб гап нест, зинда бошӣ, гап нест. Салом, ай мардуми банзамин, зинда, салом ба ҳамаи ғарибо, омин. Ака Исмоил, вроде бы миллиардер нестию, душмано беҳар бисёр. Намедонам, манам ҳайрон шудам, барои чӣ қа душмани ман бисёр шуда. Ака, саломат бошед, зинда бошед. Фаҳмонда медодӣ, чиро фаҳмонда? Ака Исмоил, ман шуморо дашном накардам, зинда бошед. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака, шумо куҷои ваъдатен? Айдаҳаи Симиган. Салом айноми бачаҳои Файзобод. Калтакалос мешумо? Ӯ мардуми моро аҳамият нате. Чӣ гап хоҳем, чист, Исмоил? Салом аз номи бачаҳои Ховалинг. Ака, бачаҳои Ховалинг, зинда бошед. Исмоилҷон, чанд зан дорӣ? Як зан. Салому алайкум, айноми симиганҷиё. Сози, хубӣ? Иншаалло, алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Саид, касе ҳаст, ки аз нашо нашудӣ? Чӣ, намедонам. Охи, пушти туалет носкашӣ мерафтен, ака Исмоил? Ба ашои хеле чизоро накун, эфир запись мекунад, ҳар ҷой партояд. Ака Исмоил, иҷозати гапҳои безе бегуфтагиша ту нахонда ман блок кунам. О, Дилором, ҳамин кадом ини хеле гапҳои слишком грубый баъд мезанам, аваёро гир, блок кун. Кинои ҳомиён сар шуд, ура! Кинои ҳомиён мега. Бародаро, гапҳои қабеҳ нанависен, худо тарсем. Бале, боз зинда бошед. Хоб, салом айнам бачаҳои арбоби Ваҳдат, зинда бошем. Бачаҳои арбобӣ, дар касбу корот баракат ёбен. Омин, омин, омин. Ака Исмоил, кампирои модари хонаи Худованд роҳӣ кардагӣ, ака? Бале, роҳиш кардам, соли гузашта равонаш карда будам. 2 солу 2 моҳу 9 рӯз дар чӣ буд? 2 моҳу 9 рӯз. Исмоилҷон, чанд каса фиреб карда, пулшонро надода? Пули ҳичка, ҳамаро пулоша додагиам. Ман ягон кас хеле фиреб кардагӣ нестам. Айрагатка гапзан. Салом алейкум, айноми ҳисориё. Мардуми Ҳисор, зинда бошед. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Сози, хуби? Алҳамдулилло, акам, саломатӣ. Алҳамдулилло, раҳмат. Кай хона мери? Рӯзи 2 март. Салом айноми бачаҳои Чуқайша, зинда бошед, мардуми Чуқайша. Чӣ гап хабаро, айку дигар нақл кунем? Амиёзи бира биёем ошаса. Бале, панҷ порса, чор порс мондагия, нав пурсида будем. Кузатив чӣ мега, ин нафаҳмидам. Исмоилҷон, пешонитон накафонда кафидагай? Кӯдаким да ғалдагим. Эй, сар рӯи ман ама дардагӣ. Дар ҷои, дар чой, ака, дар корхона. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Айноми бачаҳои Рӯдакӣ, зинда бошем, бачаҳои Рӯдакӣ. Ку нақл кине, чӣ гап хабарҳои дига? Эй мардум, чӣ кору буруден? Чӣ гапу хабар, чӣ кору бор дар подвали ҳозир? Ё биём, ё ки боло да подвал, да подвал да. Салому алейкум. 50 000 выручать намекунед? Каронара маҳкам кунам, бо бармегардам. Не, намекунам. Рустам Абдуллоев, куҷодаи? Ман дар ҷои корум. Салом, айказан. Во алейкум бар салом ва раҳмат. Ака, нарху навои гӯшта ва калбасаҳоро як видео карда мегуфтед. Гуфтагӣ будам ку дар видео. Ягон духтар задагай, кафидагай пешонитон? Не, кӯдаким да ғалдагим. Рӯзи тӯи кӯдаким да ай ҳамун баланда, ки пеши хонамон, ғалдагим. Салом, ака, номи шумо Самарқанд, аз ҳамин баромада. We are the bold. We can be anything. Исмоил додаракум, созен, хубен? Воҳ, Марьям СТВ, дар киҷо будӣ? Иқа рӯз набудӣ, ин каналҳои мо бети хорзор буд. Дар киҷо будӣ? Қурутова чанд кади, братан? 200 рубл. Билета қиматтар гуфтем. Хай, мумкин қимат гуфта бошем. Билетҳои дига ҷо чанди буда, ки мо қимат гуфтем? Ай дига ҷо чанд қа фарқ мекунад? Ягон ҷои дигарам пурсидӣ? Исмоилҷон, мара корда намегирӣ? Не, намегирам. Ту гапҳои безеб мегӣ, барои вай намегирам корда. Салому алейкум, ака. Во алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акаҷон Исмоил, чӣ ба бобоша нагуфти, ай эфираш ай блок бигира мара? Охирон бор, дига намегум та, ака. Икарад эфираш да дро мегум. Дар ҳамин ҷа будум ку, наметофтӣ ку. Чӣ ба? Исмоил Мирзоев, салом алейкум. Хона рафтӣ, ака, меҳмонӣ биё, ака Арбоби. Гап нест, иншаалло. Чӣ ба? Чӣ чӣ ба? 300, 400, 300, 400 рубл. 300, 400 рубл. Хай, ҳар ҷо ҳар хелай, бародарҷон, охи. 300, 400 рубл. Не может быть, ман барои 300, 400 рубл билет ай дига ҷо қимат гирифта бошам. Хай, мумкин. Спорт намекунам, қимат нест, қурутоб шазурай, бирен як бор қурутоб актокая 200 рубл брат. Қурутоб то рӯзи ҷумъара як қанчой кунам. Эфираш медароӣ, ман аёдат мебурам. Билет дархоша мегуфтӣ кайда? Ай кай ба кай? Ака Исмоил, ай Ваҳдат Табаров, Зариф Али Орифа мешиносӣ, паҳлавононо, ака? Не, намешиносам. Ака, куҷои Симиганҷӣ? Аз деҳаи Симиганҷ, аз бари болош. Ҳамн Симиганҷа худаш. Марьям, номи авае нагир. Марьям, номи ҳамин одамеро дар ҳамин ҷа нависондӣ, номи ҳамин оқи падарро нагир дигар. Даста намакша хӯрд, дар намак туф кард. Нақ шав омадем, брат, қайла хӯрдем, биромем, қариб саго биқапанмон даҳани дару да. Э вай, сари ҳар сари мо да як бор мебиёянд, як бор мебиёянд, мегиранд, меранд. Э, шав намехӯрдӣ. Хуш омадем, бародаро. Ягон камбутӣ бошад, ҳама сад бор хуш омадем. Хуш омадӣ, додарҷон. Биёем бо ҳиҷома, биёем бо. Давай. Гавназан. Гавназан, худо. Ҳама ҳиҷома мегӯм, чия мегӯяд, ки ҳиҷомаш чия? Ина инҷаст. Хуни чи кита мебурад. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом алейкум, брат. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Чӣ ба чойтон қимата, Исмоилҷон? Чӣ ба чоётон қимата? Чӣ қадр чоймон қимата? Қимат нестай ку? Хуш омадӣ, ака. Ягон читон аётон набаромада боша бо? Ҳиҷома хона мебиёӣ? О, мерам, ҳамин наздикиёда бошӣ, мерам. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Хона ки ҷо дай? Симиганҷда. Ҳиҷома қади банк чия? Банкаш, фитобочкаш, массажш, ҳамаш 2000 рубл. Хай, ҳар кай ҳар хел медиҳ. Баъзе одам дар бочка 10 минут мешина, 15 минут мешина, баъзеш 5 минут мешина. Ҳамаш як ним саат, ним саат қариб мекаша, зиёд даже қариб то 40 минута мекаша. Любое время. Сачоқ та сари киф ку хебиё. Ҳиҷома хид мекунӣ? О. Ман действительно хид мекунам иҷо, ман ҳама кора ман. Ман устои хубам ҳастам, ака, бо. Ягон хаврисон қатъи намедонам. Ту бега ҳайвон разбор бурдам, бурдан дар саго супоридан мана. Ташени. Намерам ягон ҷо. Бурдан дар саг, медонӣ чӣ ранги инами, ба худо, кино рад месозӣ ку, тайёр карда чахчах кардан астем, мегум, киҷо рафтесем? Як ҷо разбор, як ҷо разбор. Хай, ман гавзада рафтесем, як чиғод, як мошини саго омад, фар дод, янима кунегу, янима каран, на пеши ин рафт, на пеши водители, рост омад пеши я уҷатота, гуфт, ягон чи надорам, гирифта бор кара бурдан ба адей да дрни адей. Мегум, эх, худо, ино чӣ хеле шуд, чӣ тари шуд, кидо шуд охи. Бурдан бандои патинка, бандои патинка матинка ма гирифтан, ба ман ҳама ма гирифтан, бурдан дар як хеле хонача маҳкам кардан, задум хова, як ба худо, ҳамҷа хом буд. Ҳамҷа як О, хеле хор рафтам, яке ино барафтам, омад бо ҳамн милиса бедорум кард, ба ҳуҷҷатома бурдан, бо 10 000 рубли дига додем, ба сарам додам. Ранги кино карам дафша, дига ин берун намерам. Салом алейкум, валайкум. Меҳмондорӣ зур, дар хонаи хуштоманам ҳамиқа бологузарам накарда будам. Гап нест, илҳом, ҳамин майрама мара наметӣ. Исмоила бине, худозада, на пуле надоштӣ, ки пули золотой короната спори, бо ту зангир шудӣ. На, ҳамин одам мана гуфт, ки 50 000 те, ман пули золотой коронама спорум, бо наисонда ҳами майрама ман да наметӣ. Ҳатто аввал ё пула ҳаму золотой коронара маҳкам ку. Эйҷа. Видео кайна оши тупа гуфтӣ? Видео кайна гуфтӣ? Оши тупа боша ки зангиё. Ай, прямой эфир. Комментария мезаги. Она шобара ака Исмоила фига мазара Россия тарк мекунум мерам. Прямой эфир меган, авқотои бамаза дорен. О, алҳамдулилло, соза авқотомо. Акам саломатӣ, соза, алҳамдулилло, мешава. Хоб, салом алейкум, ҳозир занг мезанем, та як чиро рости пурсиданем, ака, совет медодимон, ака. Не, ҳозир занг назанед, дар прямой эфирам. Ҳамин майрамам меҳмондорӣ зуд, дар хона гап не, зинда қимат мегӯ ҳиҷомара қати бочка. Я одам нависонда қимат, я одам нависонда, ки қимат. Биёин, бародаро, ассалому алейкум, хуш омадед, биёед, гузарем, бародар, марҳамат. Ина иҷа биё, ҳатти шаб биё иҷа, ҳатти шаб биё, дар прямой эфир газа гап нест. Я каса бешухӣ гуфтум, я бародар, ама хелай не, ман серьёзно, мардак бури, одама гуфтум, ба худо медон чӣ гуфт. Гуфт, ки ҳол бе ман эфира вай кунам, дар эфир намеша. Қимат мегӯи ҳиҷомара хати бочка нависонда. Паати чени ман биё дар ҳиҷома меҳнат кун. Сиё. Партизана Германа мебине, мебиёин ҳиҷома. Германияда чӣ хе мерем? Салом алейкум, ака Исмоил, ва алейкум ассалом, Самед Саидов, ва алейкум ассалом раҳматуллоҳ. Э ҳа, то Германия рафтана. Дар киҷо буд Дилороми гап? Дар киҷо шуда ки гап? На самом деле, э бача, э бача, и хеле аксия, яго хуртов даде. Дилором дар киҷо буд и хеле? О, бача, золотой коронаш сараш монде. Салом алейкум, акаҷон, ва алейкум. Тоқид кани, акаҷон? Тоқим дар иҷа, дар хона. Кай зангат занем, ака? Баъди эфир. Зинда боши, ака. Гап чи хеле, братишка? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Партизана Германа мебиён ҳиҷома, ма як ҳуҷҷат надорум, ки раон Приморский. Партизана Германаш ки ҷои ин? Э, дар Питер ҳастам хеле Партизана Германа. Куҷои? Ветеранов? Бо ман хиёлам Германия гуфтеса ин. Бо гуфтум на шашлик, чӣ хеле шашлик дар шашлика рости гап ай боло мебиёранд, дар болош бо пул мефурӯшем. Мардак гуфт. Говирам аст, гӯсфандирам. Чӣ қадри? Говирам ҳаст, говирам ҳаст, гӯсфандирам ҳаст. Мо дар ҷуръат нигоҳ кун. Мантура мантуи хуб ай, ба худо. Шашлики чӣ хеле биёранд? Кускавоя чай фаршиш чи лула кабоб ай ку хеле ам хеле ай. О, ҳамун фарша меҷиқан ку, лула кабоб. Як кускаво говӣ, гӯсфандӣ? Говӣ. Маъруфҷон, як говӣ, як гӯсфандӣ заказ кунед, як говӣ кускавою якта фарш. Я 15-20 минут мешид. Ассалому алейкум. Ба чӣ шид? Чӣ чӣ шуда? Ёфти ҷоша чӣ гуфтам? Мега, ки дар кафео, дар баро мегардам, падре ҷомана нишон додам. Вол, дар прямой эфир мака, дар масъала дар прямой эфир дар мезанем. Наврӯз табрик муборак кунака. Чӣ тарбия? Е, намедонам, касе Наврӯз табрик муборак кунака. Дар Душанбе таърифи қурутобои Исмоил сеюм одам ай гуфтесай. Мега, ки гӯш ки, мега, ки Душанбе дар як ресторан дар омаде, мега. Ин меора прямой эфир шуд. Як як чӣ шуд? Як клиента хуб не. Не, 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 вай хуб намеша, ака, ба худо. Эй, кафе мега, дар Душанбе дар як кафе дом навиштем, чор мардак, панҷ мардак, мега, шиштаги қурутоб хӯрдисадан. Мегам, чақчақи прямой чи қурутоби Исмоила доштам. Гуфтиам, қурутоби Исмоил бошад, зани. Кори худо, бачаҳои ам Питер будиян, чи? Бачаҳои Питер будам. Чанд сум ай қурутоб? 200 рубл. То чандами чита, то 29 ая? То рӯзи 29-ум. Дар Тоҷикистон Раҳими Ғармӣ бомага, дар Питер Исмоили Ғармӣ. Ветеранов, Ветеранов куҷо бошад? Дафша хидмат. Ветеранов худ кунж. Эй, консай линия як, майли, мерам, ака, кайда? Исмоил, гап нест, кам кам чақчақ мекунем, хурсанд мешавам. Як та лула кабоб, як та кусковой говӣ. Говӣ. Шанс бе. А, бача, намехони комментарийра, хондесам ку. Салом алейкум. Ака, сумка чӣ шуд? Гум шуд. Амон Аюали, салом, бародар. Ака, сумка чӣ шуд? Сумкара наёфтем, сумка гум шудага. Салом алейкум, Исмоил. Я когда слушаю тебя, нервы у меня успокоятся, очень странно. А, бача, ҳамин Наврӯза табрик кун, бачадор шудай, ҳозир табрик кун. Кия яму Наврӯз охӣ? Наврӯз муборак шава, фарзанддор шудӣ. Алло фарзанди солиҳу солиҳаш гардона, дастгири рӯзи пириёд гардона, бародарҷон. Дар бораи ҷонон ягон ривоят? Эй, ман ҷонона чӣ кор дорам? Салом ай Твер. Ва алейкум ассалом, бачаҳои Твер. Абдураҳмон бародарам дар ҳами чиай, дар ҳами Питерай, ол Доғистон рафтага. Любой рӯз рӯзона ман шавкорам. Салом, ака, дар Питерра куҷо шудаи, ака? Метро Приморский да. Ман, ака Мустафоҷон, ман Тоҷикистон рафтесам, ҷура, ман наметавонам рафта. Ман рӯзи дуюм сафар дорам, рӯзи дуюми марта сафар дорам, ман наметавонам рафта. Биём ба 50 000-а чӣ шид? Камераҳо ёрдам накардан? Не, накард. Чӣ қадр бисёр мехӯрӣ? О, гуфтӣ, камераҳо съёмка кадаги айку, дузда ёрдам накард. Салом алейкум, чӣ ҳол дорӣ? Алҳамдулилла. Салом, айнон бачаҳои Тоҷикобод, зинда бошӣ, бачаҳои. Ман овора намешиносам, ман уҷо шиштагӣ будам, гапҳои-шонро фаҳмидам. Хеле гап гапи шуморо кардам, авқотҳои шуморо таъриф доштам. Ба нагуфтӣ, ман админи канали амо Исмоилам охи. Ботра мехести, хита таъриф мекарди охи. Зинда бошӣ, ака, зинда бошӣ. Салом. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Гап нест, ждать мекунем, иншаллоҳ. Гап нест, боши, ака, гап нест. Ин уқа гуноҳе нест. Ами гапе ки бобои қанд гуфтага, ки гуноҳ уқа гуноҳе нест, уно муҷада карага, уно диден, гила диден. Унуму гили, унуму гили зарда диден, унуму ката. Уну муҷада шиштага ами гапа гуфтага. Ҷонон, гуноҳи ту уқа гуноҳе нест, мега ку, уну муҷада мега. Обратно гаштам. Баъд биумара қафо. Ближе 2 метра не подходи. Говорю, можно вопрос? Говорю, почему не ударил? Говорю, меня нельзя бить человека. Говорю, правильно. Провалу доставили. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Сози хуби, алҳамдулиллоҳ, машо хуб. Все, все, все. Баъд извиняться просил. Насиб, иншааллоҳ. Ака, ман 2-3 рӯз пас пештон мебиём, ака, мухлиси шумо. Зинда бошӣ, Файз Назаров. Гап нест, биё. Воҳ, шумо кием бо? Ман Исмоил. Узбекистонга, Тоҷикистонда салом. Салом, мардуми Узбекистон зинда бошад. Ака, Рамазонда кафетон мехе мехеамай маҳкамай? Не, не, ҳуяй, 1000 сум партон? Не, намепартон. Документҳо чӣ гап шуд, ака? Документҳоро наёфтем. Исмоилҷон, чӣ ба ватсапта намегирӣ? Да эфирм охи, да прямой эфирм барои ава. Ака Муҳаммад зан гирифтест, табрикш кунед. Яку бародар мо табрик кард. Хайр, муборак шава, Муҳаммад, барои зангирит муборак шава. Муҳаммад, тӯй муборак. Афганистан салом. Кафе дар куҷой? Метро Приморский да Железноводский 68. Салом алейкум, айнои мардуми дара, мардуми дара зинда бошед. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Исмоил брат, Аҳмади Малярчика салом ба шумо мерасонам. Аммо Аҳмади Малярчика як рӯз нагуфте, хеза биёй ами кафеи ман, ман бинам, авай кия охи. Исмоил, шакаробои қишлоқиро мекунӣ дар кафедоҳо? Ай ҳамакаса созин хубен мешава. Раҳмат. Ягон бор туфта қурт кардагӣ? Ака, ми саволе ҳастай типа. Раҳмат, ака, шуморам ҳамуҷа ден охи ё мековемтон, ака? Не, да ҳамиҷам, бародарҷон, ҳамиҷа рӯзи дуюм дане ки Тоҷикистон мерам, бародар. Салом алейкум, как ты? Я из Узбекистан. Салом. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Рӯзи чандум гуфтагаин? Рӯзи кайда гуфт мебием? Насиб иншоалло, ака, 2-3 рӯз то рӯзи дуюм ҳамиҷам, баъди дуюм мерам. Ака Муҳаммад зан набошем. Исмоил Шакурови, хуш. Салом алейкум, как ты? Салом, салом, салом. Акаи, кафе дар Россия? Бале, дар шаҳри Санкт Петербург. Охи, абҳан яздан додарон қатин буданд дар пеши во чӣ мекун? Ман агар намегуфтум, акахони ман. Исмоил, зинда бошед ҳамеша, омин, раҳмат. Исмоил, илтимос, ҷавоб те, гап занем. Чира, Маҳмадёр? Салом алейкум, из Узбекистан, город Бекобод. Воҳ, мардуми Бекобод зинда. Ай граница омаданда вазъиятҳо камтар безеб шуд, натонистем омада. Ба куҷо рафти олӣ? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ошотонда гап надорам, зинда бошӣ. Ман, ака, 29-да мебиём, гап нест, биё. Ошомон действительно ошомон гизалай мезанӣ. Не, худаш ба Худо извиняйся, просил, правильно мезам, что Не, неправильно карӣ. Даста бардор, зан, якумш набардор, якумш набардор. Ту чида назадӣ уша? Дуюмш. Даҳа бурди додӣ. Назадим, кира мезаде? Гӯш ка. Ман даста бардоштам, якумш даста мебардорам. Гап назад, гӯш ка. Амонсонда як ҷогему пеши циркай як шогирд доштам, сағира буз баланд. Мега, ғамаш медодан, ягон чӣ мекард ку, мега, задан мерафт сини одама ку, то наздикиша мерафт, бай задана ку, мега, любой касра мезад ку, айҷош намекард. Мегаш мега, чанд боро аҳамиятш кард, аҳамияташ додам. Мега, ба пурсимш, ки чӣ вақт меои, бай задана намезани ягон каса, на мисол ай худат майда занои паса, на ягон каса намезани. Баъд гуфт, шиш ой чишмаш, мега, мерам, вақте ки мерам тарафи ҳама задан ку, як чиз амра дорам, ёр дорам ку, намемонам задан. Мега, ай худо битарс, мега, намемонам задан, намемонам. Якумш нарав, раст ки рафти, зан. Ана ма ки мезадам ку, бо мерафтам, 200-300 ҳазорам медодам. Ана ту значит, ту значит тарсиди. Як бор дига мебарам, як бор дига. Якумш ки, гӯш ку, даста бардошти, зан. Мана нигоҳ, эй, ма даста бардошти, зан, набардошти, даки сад бошад, фаҳмидӣ? Даки сад го раст ки намезанӣ, ҳеҷ ҷо намерам, ҳеҷ ҷо намерам. Мерем озин мат маъруф. Ти ягон ҷо намерам. Хай, ягон бор табақи қурутоба дар даст пеши пои хӯрдагӣ? Не, не. Аусор люблю. Салом алейкум, фомро, я люблю тоҷик, хороший язык, Санкт-Петербург. Зинда боше мардуми Санкт-Петербург. Қуртобхӯрӣ бебиём, ака, биёин ҳатман. Ва алейкум ассалом, бародар, чӣ ҳол дорӣ? Иншаалло ки хуб ҳасти, бародарҷонам. Алҳамдулилло, мешава. Баъд дар Москва ягон кафе намекушои, ака? Пул дар курай барои дар Москва кушодан охи. Исмоил, салом. Ва алейкум. Дар ҳамин Питер, дар як деревниум, ака. Биёин, бародар, охи. Номер дай, пожалуйста. Ошпазад ай куҷой? Ай Ош, узбекай. Поварум узбекай, ай Қирғизистон айнеки. Ай Ошай. Як стажи 40 сола, 43 сола дорад. Город Бекобод, район Ойбек, граница Биливи. Не, не, ҷавоб те, чира ҷавоб тиён? Бобо Исмоил, қурто ба гӯштай ки бегӯшт? Ҳам ба гӯшт, ҳам бегӯшт. Исмоил, кори сиёҳ гуфта чира дар назар дорӣ? Корои чорнавои охи. Хоб, ака, тенҷаи Тоҷикистон мерем, хона наром охи, ҳамин худо чӣ кораи? Ман я бекора. Э бача, вай қурутова зебу шаму гармо гарм хӯрдана. Ба даст мехӯранд қурутоба, охи нахо ба қошуқ. Чой пичина задем, кофе. Эй, вай қурутоба. Қурутова ҳами пеш мекаши, даст қатӣ мегиронӣ. Ана, ана мо ака бори, она. Ана у мардак действительно тоҷикӣ хӯрдеса. А. Ношигирӣ ҳами лангари бишава намеёбиш. Чиво намеёбиш? Хеле нагӯ. Исмоил, ту фақат поврота мебоқӣ. Хеле поврон аксияш бегӯштай ки ва гӯшт бегӯшт. Привет, привет. Исмоил, диди закони нав брома? Чӣ закон? Испан. Испан, испан закон. Чо кара? Агар хапарта статья наша хат мезанад. На киҷо? Дар Россия қонун бром. Э, не. О, низам мебинӣ. О. Худо за чӯ. Чӯй хеле? Шумо ҳам дида бром. Испан наркотический буда. Статьяи наша мезанад. Дар мошини ман як дарза. Пост нагзарем. Арсенира даф кне, аксия надора кафеи худат, брат. Дора, дора, бародар, кафе дора аксия. Ака Исмоилҷон. Салом алейкум, айноми бачаҳои шаҳринав. Зинда бошед, бачаҳои шаҳр. Да, он правильно говорит. Ака Исмоил, Саид Муртазо чӣ хел ай? Соз ай, Саид Муртазо, нағз ай, шашлик дорӣ? Бале, дорум. Блогерои мо паҳлвони сари деганд. Бо паҳлвони чӣ бошем охи? Чӣ хели ҳамон қурутоб мехӯрем? Э ҳа, қурутобхӯриро надонӣ, безеб. Салом алейкум, брат, сози, ҳами чоя мехӯрӣ? Қизиқи чоим омад. Эй, гап неста. Чоя бо ҷуръат тарзи чойхӯрӣ. Тарзи чойхӯриро нишон тим тона. Чоя бисёр намерезӣ. Вале ман ака дар рӯи чоюм чой рехтам, нигоҳ кун. Вале ба қишихрам. Э, не, ман, э, ман ака худам. Э, пойлиш наро, ака, поҷа чаша бахтам. Муртазо. Чӣ? Мо 1200 километр мерем. Куҷо мерем? Мо дайнак, водитель дайнаке. Камазу хеле қатъие, на? Мошини калон қати мерем. Бахто соз. Чӣ? Раҳматулло Раҳматхуҷа Иброҳимов бар падару яъне ча раҳмат ба и гапи нависагӣ. О, як гап безеб гуфтай па. Ҳад охи ҳамин ман ҳамин мардум да ҳамин як чида ман ҳайронам да аку. Ҳамин ҳамин ина ми ман да ман дри ютуб медурам, нигоҳ ҳам хе боло мекунам, ягон блогере ки видеош маъқулум нашавад, мегзаронам мерам, ягон чӣ намегум, ягон гап намегум, мегзаронам мерам. Баъзеш даку ин мин намефора, ҳамин видео медурӯям, фақат ақурат мекунам. О, пар намефора, та буро рав ҳамша ютуби калон, не, ютуби калон нафорид, биро рав як ҷои дига, охи шартай дуруи ҳақорат кунӣ, охи медурӯянам ҳақоратҳои безеб менашид. Исмоил брат, иншааллоҳ як рӯз қатъи Аҳмади Малай ман мерам Тоҷикистон, ака ба нав мебиёӣ ба ков охи. Салом, як савол дорум, моҷи. Чӣ савол? Дар 24 соатаи Қуртобуд, бале. Аз номи бачаҳои Истаравшан салом. Во алейкум, бачаҳои як хар доштам. Салом алейкум, ака, нағзми, сози, алҳамдулилла меша. Салом алейкум, ака. Во алейкум ассалом. Салом, Исмоил ака, шери нар ба пеш Қуртоба ёд кардем. Ёд кардам. Биёин, бародар, We Қуртоб. are the brave, we are the bold. Худу дар Душанбе не, ман ай Ваҳдат. Ака, шикаму дар занакоро қар накунам. Қай тамошо накохи. Ду шаб. Коме ҳақорат мекунам. Заказ шумо чӣ буда ку? Мантура гарм бад наки, бачаҷон. Манту як тарелка там, я самуса диём. Я самуса иҷа аго пичин мичин чанд намуд дорем, бо тортаку портаку хеле маста желанитон боша агар. Я тарелка там. Я самуса диём. Э, ман хурдестам, ҳеҷ ҷо намерам. Бале, бале, кор мекунам. Самбуса. Кай хона Тоҷикистон мерай? Рӯзи дуюмда. Ин навор мега дар бораи чи? Ҳечам суҳбат. Раҳмат, раҳмат. Самбуса фарбиҳак да як ходона шахри да мегири. О, калон калон ай. Кадом шаҳр рафта будӣ? Чӣ мебарем? Гӯш мезанем фақат. Мегира, мегира сабо. Сабой да гирша. Ака, манту кай акция мешавад? Мантуо худаш арзон ай? Паблое, маблое дафт кунеша. Казан чанд сум шуд билет Душанбе? Мантут акция. Мантуам худаш арзон ай. Я порсу 600 рубл. Алҳамдулилло, раҳмат, гаштем. Дар як кафе ҳуй кардан чанд сум дар кора? Зависит ай ҷош мекуна, ака, зависит ай расход ш мекуна. Дар тои бизнес бошад, ӯ қа расход намешавад. Ака, иштиёт иштиёи асп дане, ки як ҳаёт мехӯрӣ, Худованд аймин тия. Мастер Сура нависонда: бихо, бихо, ту хеле азоб кашидӣ, брат, зинда бошӣ. Мастер Сура, ҳазор раҳмат. Касе ҳасти, медонӣ, чӣ гузаштаи мана? Не, таваққӯъ наомадем. Оши ҷонтон, саломат бошед. Мантура акция намеша, манту худаш арзон аст, 300 рубля. Охи, ойлик чанд сима, якаи кори шумо да банк? 800 боло, ака. 800. 800 боло. Смотря чӣ кор мекунӣ. Бар средний кор кунӣ, 130, 150. Объём а ё? Ранги мо кор кор кунӣ, агар 800 боло. 100-та зиёд, машааллоҳ, беҳтарин, ба Худо. Эм, беҳтарин охи. Мохавози 100 000 компютер кор мекунад. 200 000 гуфтиса, якаку? Охи. 200 000 ништяка, аҷоибота. Хар бори кор мекунем. Яки 100 000. Чӣ хар бори кор мекунӣ, охи? Коробка мекашим, магазино доставать мекунем. Як коробка буд, вес иш чанд? Як коробка вес ш 30 кило, ака. Панҷ-шаш коробка мекашем. Як уқра бисёр бадам нест. 25, 20, 15 мешавад. Э, ай, ами кори беазоб дар ки ҷой ами замона да? Ака, одама раҳми мораль, физически одам монда намешавад. Мораль одам. Ай, ман, ака, дар стройка кор мекардам, хиёл мекардам ҳама кори қинди қин ами кори ремонти квартиравам хеле. Бо вақти коттедж ремонт кунӣ, коттедж бардорӣ да гузаштам, хиёл кардам ҳама кори қин вая. Ин ози бо и дини бизнес исусида, инам кори осон нест, инам ай ва ёша қиндай бо. Мораль, ҳамя мораль психически. Биё, бра, не қабул, провожать, ҳама ку мораль, ака. Хай, Худованд осон кард. Ягон чиз намебардора, не ки морально башня открыта, башня. Э, ба ду заёфта, ака Исмоил. Камера дорад. Кредит? Амиҷа не, сумка я одам гум шуда. Ин имиҷа даштаги да гум шуда. Бобо, тари ҷондуракор наменавишам. Як та имиҷа. О, на, вай бир рожаш кадом синахи болои касса да. Не, мобайл. На самом деле гап надорам, Новосибирск 600 рубля як порсиш қурутоб. На кушодан ба инсофи инсон набиён, ақаллан 300 рубле накардан, чор маротиба ай шуморо қимат. Нахоя қурутоба 600 рубл кунан, э? Дар куҷое хеле? Ҳама чизаш қимата. Ҳа? Ҳама чизаш қимата. Куҷо? Новосибирск. Э, бача, нимо акои ман омада амуҷа. Бисёр чизаш қимата. Нахо як қурутоба шикам шабин мембри машқли кори хита озода, охи, шикам дар гуфти гапо дар рӯи ту набош, охи, чӣ кор дорӣ? Чӣ кора будай? 200-та ойликш якум бор мефаҳмам. Ино водители дальнобой чӣ кан исусу мегардон кам хела. Озода ком тараф озода мепиши. Ака Исмоил, Москвада якта қурутобхона кушода мебудам, як совет медодӣ. Беҳтарин кора, яка, кушо. Охи, ҳамара акция кардӣ, мантуро намекунӣ? Не, мантумон ози ҳами хела 300 рубла худаш. Ойлика 200 000 гуфти, Исмоил. Ре, дар кафеш ҳами қасм кор намекуна, Исмоил. Ре, рост мега, 200 000 ман кор намекунам. Кори осона Исмоил худаш ҳозир кардааста. Беҳрӯз Султонов, чӣ кори осон буда? Оши шава, шербачаи малақсӣ, зинда бошӣ. 200 ози ойлик мегӯям, вақти сум доданда ҷанг мешавад. Ака, леки дар вақтиш азоб кашида, ҳозир вазифаи зур қабда чаридан фақат. Э, бачаамра резонди, чизеро резонди, ӯ телефон шикаст. Телефони ман рӯз ғалда бишикастада. Ҳоҷи Питера озода шукр ака Исмоил вазбинид мекунад. Дар Москва хур Шашликото ҳамаш ҳамон навиштагием. Ду Каме шашлик ака ду Исмоил заказ вазбинид кардем. Наёварди улон. Дар Москва қуртоб 900 рубла. Э, бача, дар ки ҷое хелӣ? Чира ака? Қуртоб қай сар метиҳад? Қуртоб аксия рафтеста ёли? Аксия қуртоб рафтеста 200 рубли. Як чойник чоиш хати. Ду ти дига ҳозир ҳамаш навиштагия. Э, дута, сета оварда будум, ду ти дига панҷта ҳамаги овардагия. Ошава меҳнат мекунад, роҳи Панҷ шуд нест. панҷта ма бурдум, дигарош ҳама Омин. аз чанд медонам. Привет, привет. Ки? Сар шашлик овардагием бо. Ман саҳар наварем, ду та инми наоварам тамом. Боз дута овардан? О, инми ду та унум қотӣ оварам. Не, оли наовардан, ҳаму оварагишон. Боз неовардан? Не, ҳаму Боз ду як рӯз берам аз она? ҳаму ду таи ту овараги, ай дига наоварда ишка. Ки овара? Боз беси сома дафтар маста шашлик. Биё дай поёни сом. Не, ду та овараги, ай тамом. Мега бачаи дигарам омада. Ишка наоварда, ду та овараги, ягон кас дига наоварда. Ой, не, ду тара мебёра, чорта. Чим чим десеба? Хубуш дар хона тайёр кунед хиро. Кору чи ай гумша амҷа? Ойлика 200 ҳазор гуфт. Э, ҳамин қуртоби чӯрқова. Чӯрқоваи туро ки мехӯрад? Хай ту нахӯр охи. Ту нахӯр. Меҳнат шараф аст, эй ҳамшаҳрӣ, ба пеш зинда бошӣ. Мариям ТВ даф шудӣ. Хаб кун гумаруфа. Чия гуфтӣ? 1200 рубл шашлик сета гирифта. Дута. 1200 рубл шашлик. Дута шашлик гирифта будам, бо чанд чиз дига гирифта будам. Не, шашлик холиш 1200 рубл. Э, не, е дута ов гирифта будан, арсикола гирифта будан, бо чизаи дига гирифта будан. 400 рубли. Сета гирифта будан ака, сета да ёдум аст, сета гирифта будан 1200 рубл шид. Э, да ду тахтача овард, ду вилка мондем гирифтан бурдан, ду Ма та. як дига овардан. Баъд я дига шуда ёдум нест. Значит, я дига овара боши сета хай. 1200 рубл. Анам баъдина оварагид сета, значит, О. правильно. 1200 рубл 400 О. сомон. Яъне иҷа бо дута дига панҷта овардаги ина. Ин дута дига ина Ин кода. ино да, о, ино панҷта, значит. Ана ба ин ҳашта гуфтеста. Э, не девона, че? Вали бе мефаҳмаш. Ва биё вақт бифаҳмем шака. Ростад мега ҳамун занак шикам буд, кашол мембри машқ кунӣ. Кору чи ай волк охи дар рӯи ту набоши охи паҳат. Ҷо ҳисоб кун. Сабои шумо ака? Ин бародароро ҳисоб не вай ҳамун қатъи ҳамун ҳамун зиёдтии авқот шавад вай. Се пурс қурутоб, як пурс Се қуртоб, як казан дар рӯш. чой чи чой дута. Чой чой ятша ҳисоб кунед бародарода. А чой не, чой дар даруни вай медурохи қуртоб да. Чой бепула. Чой дар дари қуртоб. Хоб. Э, бра гумша қатия бутулка овуд. Гумша паати маймун. Бадбахти ҳаром. Исмоил салом, Санкт Петербург ҳаво чӣ хела хунук шудай кам-каман. Оли менуша мепартомуд бин. Оли мега менута мепартомуд бин ай боло. Оли мебиёян охи. Ака, Не, амина. 960 мешавад. 960. Не охи бо ино чӣ нам гирифтагем ку гӯшти казан кабоб охи. Ҳамаш нанавистагим ака. А, тамом. Просто беғарз аю навистагим Шуд, ака, шуд. бо чӣ гирифта будам рафт. Зунаидулло. Мо ба хина чӣ кор дорем ба Нӯҳсад шаст. О, Повур дар кор нестай, повур дар кор нестай. Чӣ повур? Чой дар ҳама ҷо бепула. Гузар. Нависонда чой дар ҳама ҷо бепула. Даф шаб паат рав як ҷо хӯр чой бепул метиҳанд, та иними қаг як кружкача 50 рубл. Як хелегам мезанам, меги ман дар ҳаётум ягон кафе нарафта бошам. Короче, ака медонӣ чӣ гирифтам? Қуртоб, кулча, казан. Тамом. Мариям салом. Ва алейкум ассалом. Ака Исмоил граница нагзарам. Мақсад раҳо безебан Турсия бирем биёем мешава. Рости гап намедонам дар ин масъала, братушки надошра. Ту да Санкт Петербург даи? О, да Санкт Айтматов салом. Ва алейкум ассалом. Исмаил привет. Ва алейкум ассалом. Привет, привет. Салом, чӣ хеле, бача? Алҳамдулилла. Умар Содиқзода, соз меша, бепул чой ҳай. Э, Москва да биё, то куну да бепул чой бихӯр. Дар кадом кафеи Москваам хеле? Волк, волк, волк нависондагӣ дар кадом кафе? Ман ҳозир одам роӣ кунам, канеравам бинанд. Ҳад ман Москва ҳафт ҳашт бор рафтагим. Салом, скин надашта, зинда бошӣ. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом. Салом, салом, ва алайкум ассалом. Исмоил, ты откуда мне? Хоб, Санкт Петербург. Исмоил, сарта вайрона холи, ҷавони хуби, гап нест. Абдорин Златорун, не, намепартоем. Дурӯғ гаме нест, то 500 дидам. Охир руша сиём мекунам, ман медонам, ин дурӯғ гуфта. Ман Москва да як ҷош, як ҷош гаштагим пад. Саид Раҳматуллозода, салом, айноми бачаҳои Ховалинг Сити, зинда боша бачаҳои Ховалинг. Салом, сози, ака Исмоил, бо чӣ аксия дори, ака? Марьям ком тарафодаӣ? Бародаро, гап заден, соз гап занед. Ака Исмоилам, ба пеш, ҳамавақт барори кортон боша, зинда бошӣ. Парвиз Раҳмонов, ҳазор раҳмат. Вол тасафед накун, любой кафе бо қимата, чӣ дурӯғ мегӯӣ? Салом, тайёрӣ диди рамазонда? Иншааллоҳ, гап не. Москва, метро Люблино да чой қатӣ нунуш бепулай. Вай, дар ки ҷош будай хеле? Ака Исмоил, нони бепул гирем, дорем, 10 бор медорам, 10 нон меша. Нон гирифтан, як чой заказ мекунам. Мега, дар Люблино, бозори Люблино да чой нонуш бепулай, мега. Рӯзои ҷумъаам кадя. Ман ҳамин, ман як ҳафта казанкабобом 250 рубл буд, нон чоюш дар нон чой, як ҷирғо дар дирнаш бо ошум. Як ҳафтаи дига оша аксия карда будум, як ҳафта ош 200 рубл, нон, чой, ана як ҷирғо дар дирнаш бо ина. Ҳоли ина қурто бош. Э, Тоҷикистон мерам, рӯзи дуюм сафар дорам, иншолло. Ром биём, ба биём бо соҳ саломат, ягон чӣ мекунем, кор мекунем, иншолло. Таробиҳ меша рамазон. Майли, хуш омадӣ, бародаро. Ягон камбутӣ боша, узр. Хуш омадед. Ман якум бори омадам, хушим наметарафтам. Гап нест, ака, хуш омадед. Биёин, кам кам. Не, ман аз Симиган ҷум, аз сарчино решоно, не, аз Симиган. О, волк то пусури чи? Исмоил, скажи мне, самый вкусный у тебя крутой есть? Покажи, пожалуйста. Эфиро ҳам фарқ мекунанд: эфири қишлоқӣ, эфири шаҳрӣ. Рост мегӣ, Женка банда, зинда бошӣ. Парнас Питер Самса, хуш омаден. Ягон камбутӣ боша, озу буга. Ҳаст чои бепул Москвада, ҳаст, 50 рубл, 50 рубла чой. Охи, рост мега. Куҷоша Москва чой нонуш бепулай? Котельникида, кафе Дидора 50 рубл бидай ку. Ака Исмоил, худ дар сарсони решони. Не, ман Симиган. Исмоил, дар Ханти як чойник чой 120 рублай. Салом, нонпаз мегирен? Не, нонпаз, нонпаз дедо надорам. Рост мега, ҳаста як хел ҷойҳо нону чойш бепулай. Намедонам, ман надидам. Салом, додари апаш Исмоил Тоҷик, Худованд бароритон битя. Омин, омин. Ака Исмоил, дар Москва Саляровда чой кафеш бепулай неки. Хай, ҳар ҷо ҳар хела. Худованд ҳар касе чӣ ҳиммате дора, каран гирад. Биё, дар метро Юбилейно. Хай, пад, охи, хай, кардян ошавашона қаншона зана сарма вайрон наку. Волк, даф шава инҷа. Волк, волк нависондагӣ, даф шава, ки падоли ягон вақт мекунам, гунаҳгор мешавӣ. Лабай, бародарҷон. Не, эфир думоли. Исмоил, скажи, ёвон ба пеш, ёвон ба худо дурӯғ. Ду кафе медрои, 2,5 ҳазор таметиян мегирам, бо сер намешдам. Дар бозор нест, ака, дар метро Люблино Москва товарныйда мебур меброи, та як домда кафе аст, чой нонуш бепула. Рости гап, ака. Хайни ҷой ба ҷоида буда, охи. Фаҳмо, ҳамсоя қишлоқ будем. Зинда. Салом, нонпаз мегирем? Чанд қа нонай бепул? Мариям, номеро кор накардестай. Охи, Мариям, ту кӯя дег бихӯрӣ, ба сер. Иҷа причём кафе меги? Кафе медрои, дусад дувним ҳазор сер намеша. Салом, дедон ку, хеле хуб мешавад. Дедон надорам, ҷои дедонкунирам надорам ман. Салом, дар ки ҷои Москваи? Намедонам, волк чӣ зуруд омадай, дурӯғ мегӣ, ягон ҷо тапел. Салом алейкум, ака Исмоил, мои Москва омадӣ, кафеи Дидор биё. Чой қанд бепулай, нон пулакияй ҳама ҷода. Э хай, ош шавашона, ҳар ки ҷое ки ҳар касе чӣ ҳиммате дора, Худованд баракатшона тия. Тамом. Ина ман қурутоба 200 рубл карагим. Акция я ҳафта, уна казанкабоб шамихе кара будем. Уна ош шамихе кара будем. Хай, ба и кори ман ва ё кори худшона. Ё сари мана вайрон накида, иҷа и хелияй, уҷа у хелияй, касе чӣ коре кара, Худованд баракатша тия. Тамом. Бувай, бу че? Намедонам. Буй ана мина, о. Даф шав, буй ана мина. Буй амина дар чашмаш заде. Не, буи хушуай. Не, буй амина игун кусу. Э, назам ка бисёр паҳат. Охи, уҷа чой нон хӯрӣ намеран. Уҷа 250 рубл. Як порс оша, чой нон бепулай. Ака Исмоил, темара алиш кар. Салом, ака, давраҳои чилик дангал танаққа. Салом алейкум, сози хуби, ака Исмоил? Хай, хуб, беҳтарин агар боша бепул, Аллоҳ баракатшона тия, беҳтарин карян. Салом алейкум, ака, хубен? Алҳамдулилла, брат, ай куҷои Тоҷикистон? Ай шаҳри Ваҳдат, ай деҳаи Симиган. Ака, ором бош. Оле ҳами кафеи хитон боша, ҳами хеле ҳами гапҳоро нависонанд, ба мефаҳмед. Касе дар система кор кардаги нест, намефаҳмад. Ака, ором бош, ҳар чор диш кардам, рафт. Волка блок дамондем. Дар гапҳои одамои бекор аҳамият натед, сартам вайрона, Худованд. Омин. Рӯзи ҷумъа дар чанд сума билет Питер Душанбе? Рости гап, дидан дар кораи ман намедонам, тирам ҳамун хекунохӣ мешава. Корое ки ман мекунам, бо ваё намекунам, корое ваё мекунам, ман намекунам. Ҳар кара ритми кори худаш, ҳар кара кори худаш. Муслим, кай ту кафе кушодӣ, додар, ана мухе кун, майли, нон чойта бепул кун. Хуби, ака, май диамон, зинда бошед, дия мардум диам. По-русски говорит, моя твоя не понимаю. Исмоил, ҳамаи мардума нафаҳмидум, ростиш манам нафаҳмидум. Э, ака Исмоил, ай Москва Питер рафтем, чой ту ош хӯрдем, суми чоя гирифт. Суми чой, як чой пул қатия, охи бародар, як чой пул қатия, дигош бепулай гуфтагим ку. Пули чоя гирифт. Кай омаден, ака? Ҳами чойша бепул кун, худат хатябӣ. Шери нар мефорам, як бор кафеи ту бурам. Куҷода? Дар Санкт Петербург, метро Приморский. Ҳами неизвестный человек нест. Ака, ҳами чойша бепул кун, хатябӣ. Бародар, биё, ман да кор нишонате, илтимос. Кай кафе кушодӣ, худат бепулш кун, майлу. Шери нар мефорам, як бор кафе ту. Барори кор, ака, Худованд нигаҳбон боша. Омин. Ака, овқатҳои ту кам буд ки медошт, таърифаш ба Тоҷикистон намеояд. Зинда бошӣ. Салом, ҳамном, зинда бошӣ. Исмоил Аламуродов, саломат бошӣ. Салом, ҳамном, ва алейкум. Бин, ака, дина якта нависти, рӯзи ҷумъа дам навис. Ростӣ, ол дар эфирам охи як моҳ шид рафтанмона. Кадом кафе омадагӣ буден охи? Як моҳ шид рафтанмона нависонди. Кадом кафе омада буден? Ҳамин подвал, ҳамин Қуртоби Исмоил беҳтарин касе, беҳтарин. Худат зинда бошӣ, Эшмурад. То гап нест, ака, Аллоҳ барори кору тиё. Ака Омин. Расул. Озбе. Ака Расул. Насриддин нависонда: чумо бекорчӣ, худат бекорчӣ, гум ша иҷа. На, ман бекор шудам, кам тарак шиштам, бой хел нависондиса. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Мардум кори бепул ҳеҷ ка намекунад. Мо бачаҳои тангаида доставка Қурутоб Москва панҷ баробар доставка меша. Ика Исмоил, дар тайси кор кардагием, ба ёдат ҳаст? Файз Файзалиев, кадом ки худат, бародар? Бачаҳои диаҳмон. Ман дар тайсирам кор кардагиам. Ки я диамон, бачаҳои диамон ки боши худат? О, подвал, подвал. Рости гап, як чойник чой мо пул қати, дигош бепула. Катмарта бача чӣ ҳай, бекорчигӣ накне, наке оила карда шин. Чӣ гуфтеса ин катмарта бача чӣ хай, бекорчигӣ наке оила, чӣ мегӣ ту, нафаҳми. Чо карди, худои хӯрак? Ту худат худоӣ мехӯрӣ, ман кисаи худам мехӯрам. Суми чоя гирифт шогирдат. Мегира суми чой, чои ман бепул неста. Ман кай гуфтам, як чоюм пул қати, дигош бепула. Ака, кушодани ростон гап зан, мо ёд бигирем, кадом документҳо дар кор мешавад. Кушодани ростон нафаҳмидам, кушодани чӣ? Кафе мумкин бошад. Не, дига чӣ нест. Худованд хабар. Даҷа чой ҷӯш мондагам, чой ҷӯш мондагам буд, қапидям, дуруст талша. Мегӯяд, чӣ дорад отопление. Ака Исмоил, бобиш эфир Файздинам, ака Файздин, Файздин дар таъсир қатин бидири. Аммо бача, одамои калон мегӯянд, ба худо додагон ситеза макун, ки онҳоро Худованд додааст, Худованд дод. Омин, ресторан мегӯянд. Шикастак. Ман барои полшакӣ охи латтаи ӯ швабр намешава, и швабра латтара мезаниша, амқад хушрӯ мешува, ки оҳо, анам хеле латтара мешӯи, меғавзӣ, швабри тахтагӣ ба худ шав, ҳаду чизои навбуромад намешавам. Дами ман бор ду бор зур мезанӣ, мешканам. Ӯ швабри ҳиҷомара 10 карат чизам хе мекунам, ҳуй меша, ҳуй ме. Як корро ҳисоб кунем. Ман ҳамиҷа чойник Тоҷикистон барам, дар Тоҷикистон чойник не, 5 сомон ай дар Тоҷикистон ҳам хел чойник, 20 сомон да мери, як та наоша. Ба ҳамин чойникҳо чанд симия дар Тоҷикистон? Чӣ мегӯям, аля чойникҳо аст, душанбе дак мебинем, мерини. 1340. Ина 40 биромад. Эй, бирор кор ки, ман айба нест, як чойники Тоҷикистон. Ака, як шакаров хӯрира чанд? 100 рубл, ака Исмоил. 100 рубл. Ира биги, 40 рубл дига шугадам. Зинда бошӣ, хуш Боби омадед. акаҷон. Он камбутӣ боша, бахшиш. Хоб, ака, як шакаровхӯрира чанд кило ай? Звук чи? Адресон Санкт Петербург, метро Приморская, одамои канон. Ака, як шакаровхӯрира чанд килоя? Ака Исмоил, ҳеҷ ка наовар таваққора, худат мера яке меёри. Омин, ака, я бу гумша амҷа. Майла. Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом. Не тоҷ. Зинда бошӣ. Ҳама каса хуш омаде, бародарои азиз. Алони габонтон эфира мекушам. Ман як ду кору бор дорам, кору бору ман мебинем, иншоалло, бо пагай суҳбат мекунем. Панотон ба Аллоҳ мегум, чанд килои? Як маҳшари қадар ман. Хуш омадем, бародарои азиз.